салом алейкум бародаро аҳли ютуб. барои шумо подписчикои ина ду сар гови қисир барои эмда бастан ина бародаро мола тамошо кунед. ина барои эм бастан бародаро бисёр мегӯянд барои эм бастан говои қисир парто ина говои қисир партофтем ина ин параш бо тамошо кунед. мола мол як ина мол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. ами сарои зиминда ина хурдаст аст ягон одаме ки бара тарбияш кунад. ина диямгиша ина бародаро шунт метем ина ишам қисир иш якам гусала якта зоидагия ина бародаро моли бақ қуввати барои эм барои қарбунӣ ина кадме харидор боша занг мезана моли бақ қуввата ина мита фарби хишрувай қисирай яҷура ая бародараи ива бақача буд бақачаша гирифт ачаша мефурӯшам гуфт ина бародаро ҳама тарафаш мола нигаҳ кунед тамошо кунед. моло қарор доранд дар ноҳияи Қумсангир. номро бошанд бародаро 93 928 30 занг бизанед харидорӣ кунед бародаро. ина якмаш ина рақами якаш ина бародаро иш рақами даш ина рақами даш иш хаяк дусета зоидагиай иш ята зоидагиай иш